Ассалому алайкум бародаро ва хоҳарои азиз. Ҳама каса чихелен созен хубен, саломатиётон хубай, настроениятон созай. Хушомадем ба канали Саудутиҷи. Чихеле дидесем бародаро, имрӯз навори нави мошинҳои фурӯшиай. Нархошон арзонай. Касера мефора ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария канали дигари ма закрепит кардагиам, дар ӯ канал хонаҳои фурӯшӣ мепартом. Марҳамат бародаро, видеои мошинҳои фурӯширо тамошо кунен, бовар кунен, нархҳои беҳтаринай, да ячина арзонай нархошон. Тамошо кунен, ҳаловат мебарен. Ва барои дастгирӣ мо битонен аму як дона лайки бепила биҷихене, касе меҳмонен подписатсия кунен. Не рақамҳое дидесен, ин рақамҳо барои реклама, ягон кас хона, мошин ё ягон чи дигар реклама карданӣ бошад, дар нами номро через WhatsApp ба мо равон кунен, мо барои харидороро рекламаш мекунем. Навора тамошо мекунем, рафтем. бародарои азиз, рӯи экранатона бо диққат нигоҳ кунед ки вақте мо гап мезанем, шумо бифаҳмед ки чӣ гуфтесем мо бародаро. Якам эълони имрӯзаи мо, як бародар через WhatsApp ами сурати мошина рӯӣ кард, гуфт рекламаш ки бародаро гӯш кунед. Якам эълони имрӯзаи мо Opel хечибекай соли баромадаш 1992, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, авиомоториш 1.6 литр, коробка механикай. Соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, қариб 2 ҳафта шид гирифтагиамша, мошин ҳардаста нестай. Қарор дорад дар шаҳри Файзобод срочно фурӯхтан дар корайша, нархиш 18000 сомонӣ мега бародаро. Opel хечибекай солиш 92, 18000 сомон. Беҳтарин нархай, бовар кунед. Бо гуфтагия ки қатиш як аккумулятори пачкай дига ҳам дора. Ина бародаро, касе бигирай мошина, аккумулятор падарка. Ина номрои телефонаш ҳастай, номрои Россияй, мумкин имо WhatsApp дошта боша. Марҳамат, занг бизанед. бародаро ва хоҳарои азиз, эълона давом метем. Битонен як дона лайки бепила биҷиқене, касе хонаҳои фурӯшӣ тамошо кардан мехоҳад, дар комментария канали хонаҳои фурӯширо закрепит кардагиам, бидурен хонаҳои фурӯширо тамошо кунен видеоша. Эълона давом метем. Хундай Старексай бародарҷоно бисёр дар комментария нависта буден, ана солиш 2000 будай, сӯзишвориш дизел, кузоваш минивен гуфтагиай, рангша серебристи гуфтагиай бародарҷоно. Объем моториш 2 литр, коробка механикай. Соҳиби мошин гуфтагия ки ана мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, касе харидор боша, занг бизана, ҳамаи маълумотора мегира. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 20000 сомонӣ гуфтесай бародаро, 20000 сомонӣ солиш 2000. 100% меарза, марҳамат, занг бизанед. бародарои азиз, дар комментария бинависен ки чӣ хеле мошинҳо дар корай. Ман насиб иншоалло дар видеои оянда пешкаши шумо мекунам. ВАЗ 21 даҳай соли баромадаш 2004 будай, солиш хай хела навае. Сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша седан гуфтагия, рангиш серебристи, объем моториш 1.5 литр, коробка механикай. Соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ягон дар надора, 100% мошина мегири, фақат ҳайш мекунӣ, мегарди. Ҳамаш 100% будай, ҳам мошина касе бигира, раҳмат мега гуфтагиай. бародаро, срочни сум дар кориш шидагӣ будай, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 12500 сомонӣ мега бародаро, марҳамат, занг бизанед. бародаро, эълона давом метем. оли дар охири видео мошинҳои арзон бисёрай. Opel Vectra B гуфта буден дар комментария бародаро, соли баромадаш ина 1996 будай, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша хечибек гуфтагия бародаро. хоб, рангиш сафед, объем моториш 1.6 литр, коробка механикай. дар ҳамин ҷа соҳиби мошин гуфтагия ки мошин газ бензин кор мекунад, 1 сола ҳуҷҷат дора, ана объем моториш 1.6 простой будай, 1.6 простой, яъне ки камрасход. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 12000 сомонӣ мега бародаро, 12000 сомон метин. ами Opel Vectra соли 1996 мехари. беҳтарин нарх, ина номрои телефонаш, занг бизанед. мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. касе тамошо кардесай, бига ки ҳо ака тамошо кардесам, комментариядам ягон чи бинависем бародаро, дастгирӣ кунем, бо мо хеле хурсанд мешем. Хундай Санатай соли баромадаш 2002, сӯзишвориш газ будай, кузов седан, ранги сафед, объем моториш 1.8 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки ана мошин Санатай бад нестай, ҳама ҳолаташ хубай, ҳолати техникиш хуб будай, 10 литр газ қати 75-80 километр мегарда. касе харидор боша, биёяй пеши мошин, бо ячним чи маслиҳат мекунем. қарор доштай дар шаҳри Душанбе, нарша 20000 сомонӣ мега бародаро. Хундай Саната 20000 сомон. беҳтарин нархай, бовар кунед, ина номрои телефонаш, марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, эълона давом метем. мегзарем ба як мошини маъқули хидмай, бовар кунед. Kia Spartage будай, соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, кузовша универсал гуфтагия, ранги сафед, объем моториш 1.8 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ягон камбудӣ надора, 100% касе мегираш пушаймон намешава. конкретни харидор боша, бо арзонам мекунем. ягон мошинам боша, алишам мекунем гуфтагия, фақат харидоро занг бизана. мошин қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша
11000 сомонӣ гуфтеса бардоро. 11000 сомонӣ. шумо боварӣ доред ки ҳам хеле мошини хушра 11000 сомон мега. беҳтарин нарха ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, дар видеои пешина гуфта будем ки мошинои маладиёжинам камтар бисёртар бонем. бардоро мо ҳаракат мекунем ки бимонем. чӣ мошине ки намондесем дар комментара бинависед. насиб иншоалло дар видеои пешина мемонам. баъд видео када мемонам. ваз 2107 соли баромадаш 2006 солаш навай сӯзишвориш бензин кузов седан рангаш оранҷи гуфтага объем моторш 1.7 литр коробка механика. соҳиби мошин гуфтага ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 5 та баллони нав фаро нав краска нав. илтимос беҳуда занг назанед. қарор доштаед дар шаҳри душанбе нарша 13000 сомонӣ гуфтесай. чӣ хел нархи арзон да. ина номерош занг бизанед. бародаро ва хуҳарои азиз, эълона давом метиҳем. касе тамошо кардеса лайкҳои бобогира фаромӯш накунем. барои дастгирии мо бо мо хеле хирсанд мешем. бовар кунед. Opel Vectra соли баромадаш 1995 Opel Vectra B будай. 95 сол сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузов седан ранги серебриси объем моториш 1.6 литр коробка механика. соҳиби мошин гуфтагие ки срочно фурӯхтан дар кора ягон камбудӣ надорад. сумаш дар кор будай. бародаро қарор дорад дар шаҳри душанбе нарша 18800 сомонӣ мега. мумкин я 800 сом арзон кунад. ина номерои телефонаш ҳаст. марҳамат занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба мошини беҳтарин. як вақт ҳамин мошино гарини қимат будан. бовар кунед хай касе ёд дора. газ 2410 соли баромадаш 1990 сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузов седан ранги сафед объем моториш 1.8 будай. бародаро бахшиш коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотораш навай, баллонош навай, аккумулятораш навай, мотораш 24 гази бензин кор мекарда. пола барот заводид мешава. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 7500 сомонӣ мега. 7500 сомонӣ газ 2410. ина номерои телефонаш зангават кунем бародаро. дӯстони азиз, мегзарем ба даҳум эълони имрӯза. касе хонаҳои фурӯшӣ мефораш тамошо кунам. дар комментария хонаҳои фурӯшира видеоша каналша закрепит кардагиям. ваз 2109 соли баромадаш 2000 сӯзишвориш бензин будай. кузов хетчбек ранги сиёҳ объем моторша 0.6 литр гуфтагиай. коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин ҳама ҷош навай, расход надора. ҳамаи расход чак кардагиам. айни ҳол бардорои мошине десен қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша 13000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзон. ба мошинам состояниш хуб метавоне ки солаш 2000 май ваз 2109 будай. бардор ҷоноб, ина номерои телефонаш ҳастай. марҳамат занг бизанед. мошини аспчара бихаред. дӯстони азиз, эълона давом метем. ана як мошини дига беҳтарин барои бормор кашидан хеле хубай. Opel Astra F бардор соли баромадаш 1996 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузовша чӣ хеле десен универсалай. объем моториш 1.6 литр коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагие ки ҳама ҷош созай бо савдо ҳам мешава. харидори аниқ боша занг бизана. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархиш 23000 сомонӣ. солаш 96 бардор караванай 23000 сомонӣ. ина номерои телефонаш ҳастай. марҳамат занг бизанед. мошини арзона бихаред. дӯстони азиз, мегзарем ба 12ум эълони имрӯза. Mercedes Benz C-Class соли баромадаш 1994 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузов седан ранги сини гуфтагие. объем моториш 1.8 литр коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагие ки сечка Esprit бардорам хеле гуфтагиай. моториш 1.8 хадавоиш 90%, газиш евро 4, моториш масъала намехӯрад. касе харидор боша занг бизана. илтимос беҳуда занг назанед гуфтагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 25000 сомонӣ мега. мерседеси арзон бовар кунед. солаш 94 25000 сомон. ина номерои телефонаш ҳастай. марҳамат ҳози занг бизанед бихаред. мошини арзона беҳтарин нархе. бардоро ва хуҳарои азиз, ин буд навори мошинҳои фурӯшии имрӯза. касе то охири видеоро тамошо кард дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардед. ва касе меҳмонем бардоро подписатсия кунед. ана касе мефораш ки видеои хонаҳои фурӯширо тамошо кунам. дар комментария канали хонаҳои фурӯширо закрепит кардагим бардоаҷоно. бидурен дар у канал хонаҳои фурӯшӣ мешавад. дар ин канал мошинҳои фурӯшӣ.
ханам хеле гапи чабот бародаро ягон гапи паста баланд гуфта бошам бахшиш мепурсам пешакӣ. Худо нигаҳбонтон боша, дар ки ҷое бошен, худо нигаҳбонтон боша. Ҳаматонда барори кор мехоҳам. Зинда бошен. Хайр.